воқеан ҳам тоҷикистон кишвари биҳиштосою соҳиби истиқлол мебошад ва дар ин диёри нозанин фарзандони барумандаш бо як дилгармӣ ва садоқати бепоён ба ватан хизмат намуда дар арсаи байналмилалӣ шоиста муаррифӣ менамоянд. имрӯзҳо ба чашм мерасад ки дар кишвари соҳиби истиқлоли мо ҳама шароитҳо баҳри таҳсил, кору фаъолияти босамар фароҳам оварда шудааст, то мардуми сарбаландаш тавонанд дар ҳама ҷодаҳо пешсаф бошанд ва баргузории як қатор озмунҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ далели ин гуфтаҳост. طول 6 سال می شود که در جمهوری عزیزمان آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من برپا می گردد که خیلی جوانان با استعداد خیلی لیاقتی والا دارند در این آزمون اشتراک می نمایند و هنر و استعداد خود را صیقل می دهند. امروزها در دور اول در دور یعنی شهری خیلی جوانان با استعداد امروز اشتراک کرده ایستادند و از هنر و استعداد آنها انسان به حیرت می آید. در حقیقت این یک بهانه است برای هر یک اشتراکچی. با بهانه همین آزمون آن جوانانی که اشتراک میکنند باز هم هنر و ملکه خود را صیقل میدهند، آواز خود را صیقل میدهند، همون نوازش و همون هنری که دارند صیقل میدهند. این هم یک بهانه شده میده و دیگری آن این جوانان هنر و استعداد خود را به مردم تاجیک برای دوستداران موسیقی ملی میرسانند. امروزها خیلی جوانان در این آزمون اشتراک نموده شدند و باوری دارم که آن جوانانی که در حقیقت از بالای هنری خود پیوسته مهنت میکنند باوری دارم که یعنی سزاوار جای نمایان میگردند. عبدالشکور یوسفزاده از خردسالی با آموختن اسباب‌های موسیقی شوق و ذوق بی‌اندازه داشت. در دل کوچکی او مهر به نواختن و سراییدن از خردی جا گرفته بود. هر لحظه بیکاری خود را با نواختن اسباب‌های موسیقی و زمزمه سرودها سپری می‌نماید. در صحرا کارهای خویش را باشد با زمزمه موسیقی نیز به انجام می‌رساند. این شوق و ذوق بی‌اندازه بود که عبدالشکور را بر جاده صنعت آورد. салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи фарҳанг ҳастии миллат. халқи тоҷик бо доштани таърих ва фарҳанги чандин асраи худ дар ҷаҳон маълуму машҳур гардида буд. хушбахтона дар даврони соҳибистиқлолии ватани азизамон тоҷикистони маҳбуб соҳаи фарҳанг ва илму маориф рушд кардааст ва бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи илму фарҳанг диққати аввалин дараҷа дода шуд ва баргузории як қатор озмунҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ далели ин гуфтаҳост. бинандагони гиромӣ, айни ҳол ҳамсуҳбати мо ҳастанд яке аз ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман, абдушукур юсупов. хушомадед абдушукур ба барномаи мо. айни ҳол мегуфтед ки соли чандум аст ки шумо дар ин озмуни бонуфуз ширкат меварзед ва дар ин озмун аз рӯи кадом номинатсия ширкат варзида истодаед ва дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои чандум гардидед? соли дуюм аст ки дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда истодам ва ҷойҳои сеюмро сазовор шуда будам дар даври ноҳиявӣ ва имсол бошад дар номинатсияи сурудҳои анъанавӣ иштирок карда истодам. ташаккури зиёд. мегуфтед ки баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ба рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносии ҷавонону наврасон чӣ таъсири худро мерасонад? албатта бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ҳамин гуна озмунҳоро ташкил додаанд ва ин албатта мо ҷавононро вазифадор мекунад ки фаъолона ширкат варзем дар ин озмунҳо. мо ҷавонон бисёр хушбахт ҳастем ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ин гуна озмунҳо баргузор мегарданд ва мо кӯшиш карда истодаем ки дар ҳамин гуна озмунҳо сурудҳое сайёрием ки ҳисси ватандӯстӣ дарҷ гаштааст ва аз классикони тоҷик бисёртар ғазалҳоро истифода барем, аз композиторони, аз устодони тоҷик, мусиқии тоҷик истифода буда аз болои худ кор карда
дар озмун пешниҳод кунем ва баҳри ободию гулгулшукуфонии ватани худ хизмат кунем. Ин озмунҳо баҳри ҳисси ватандӯстии мо ҷавонон хеле таъсири калон мерасонад. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ва сарояндагӣ, тасвир ва дизайн, баланд бардоштани маҳорати касбӣ ва зебоишиносӣ, тақвият бахшидан ба ҳунари баланди иҷрокунандагӣ, таблиғ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, эҳтиром ва арҷгузорӣ ба суннатҳои неки аҷдодӣ, сатҳи касбии асарҳои нави мусиқӣ, офарандагӣ, интихоби намудҳои беҳтарин оҳангу суруд, коллексияҳо ва асарҳои расомӣ мебошад. бо баргузории ин озмуни бонуфуз халқ бо чандин ҷавонону наврасони соҳибистеъдод ва як қатор санъатдӯстон ошно гардид. ҷавонон аллакай машқу тамрини худро шурӯъ карданд ва бисёр пештар агар 1 соат машқу тамрин менамуданд, аллакай 2 соат ё 3 соат то 6 соата машқ карда истоданд ки то ҳамон ба мақсади худ расида бошанд. Ҳамин озмун барои пешрафти ҳунари шогирдон умуман иштирокчиҳо як саҳми худро гузошта метавонад ва мо бо ҳамин васила метавонем ки боз ҳам чеҳраҳои навро рӯи саҳна биёрем, чеҳраҳои навро дарёфт намоем. абдушукур дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар жанри анъанавӣ номинатсияи сарояндагӣ аз синну соли 18 то 35 сола ширкат варзида дар даври ноҳиявии озмун сазовори ҷои дуюм гардидааст ки ин ҳама аз завқи беандоза ва маҳорату малакаи хосаи ӯ дарак медиҳад. мо ҷавонон хеле шуд ҳастем ки ин гуна озмунҳоро барои мо фароҳам оварданд. мо миннатдорем аз пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ки ин гуна озмунҳоро барои мо
фароҳам карда истоданд, ин гуна шароитро фароҳам карда истоданд, то ки мо ҳунари худро саҳиқал дода санҷем. Ман бори якум аст ки дар ин озмун иштирок карда истодам дар жанри сурудхонии анъанавӣ. Мо бо ҳамроҳии Абдушукур дар ҳамин озмун шинос шудем. Баъди озмун мо ҳамеша дар як ҷо нишаста ҳамкорӣ мекунем, дар як ҷо менишинем, сурудхонӣ мекунем ва хатогиҳое ки ман мекунам, Абдушукур ислоҳ мекунад, хатогиҳое ки Абдушукур мекунад, ман ислоҳ мекунам. Аммо дар донишкада бо ҳамроҳи устод Зуҳиршоҳ Ҳайдаров ва устод Хурсанмурод Зарипов тамрин мекунем, тайёрӣ дида истодем, тайёриёт бениҳоят хуб рафта истодааст ва кӯшиш мекунем ки дар ин озмун ғолибиятро ба даст биёрем. абдушукур юсуфзода донишгоҳи тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни синоро хатм намудааст. айни ҳол дар донишгоҳ ҳамчун омӯзгор ба донишҷӯён сабақ меомӯзонад. ҳарчанд соҳаи санъат ва соҳаи тиб аз ҳамдигар ҷудоянд, вале ӯ тавонистааст дар ин ду самт муваффақ гардад. ба андешаи ӯ метавон беморонро бо мусиқӣ низ табобат кард ва мусиқии форам низ ба инсон бениҳоят таъсири худро мерасонад ва ба рӯҳияи равонии инсон нақши созгор дорад. имрӯз ассистенти кафедраи мо Юсупов Абдушукур Одилҷонович аслан дар бисёр озмунҳо иштирок мекунад ва ассистенти кафедра аслан дар озмунҳои дохили донишгоҳӣ ва берун аз он дар конференсияҳо мунтазам баромад мекунад. ва имрӯз хурсандона боиси ифтихор аст ки яъне ассистенти мо дар чунин озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карданд ва ин боиси ифтихори ҳам кормандони донишгоҳи тиббӣ ҳаст ва ҳам кормандони беморхона ва инчунин кормандони соҳаи тандурустӣ аст. имрӯз ҷавонон чӣ тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои худ қайд карданд ки миллати тоҷик миллати фарҳангӣ аст, миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст, миллати тоҷик шаҳрсозу давлатдору давлатсоз аст. аз ҳамин лиҳоз яъне на танҳо дар дигар соҳаҳо балки дар соҳаи тандурустӣ ҳам низ кормандони соҳаи тандурустӣ аз фарҳангу маданият бениҳоят бохабар ҳастанд ва имрӯз дар чорабиниҳои фарҳангӣ низ яъне кормандони мо фаъолона иштирок мекунанд, чӣ дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ бошад, чӣ дар чорабиниҳои сатҳи давлатӣ бошад, яъне фаъолона иштирок мекунанд. чӣ гунае ки мо огоҳ гардидаем, шумо дар соҳаи тиб фаъолият менамоед ва аввалин ихтисосе ки шумо интихоб кардед ин соҳаи тиб аст. соҳаи санъат ва соҳаи тиб аз ҳамдигар ба куллӣ фарқкунанданд ва шумо чӣ гуна тавонистед ки дар ин ду самт муваффақиятро ба даст оред? хушбахт аз онам ки ман саривақт дарк кардам ки бояд инсон дар кадом соҳае набошад, фаъолияташ набошад, вай дар зиндагӣ бояд худаша ёбад, як ҷои худаша ёбад. ман тибро интихоб кардам барое ки ман бисёр илми тибро дӯст медорам худам. табиб будан ин касби шарафнок аст ва ман бисёр хушбахт ҳастам ки ман ин касбро интихоб намудам. агар соҳаи санъатро гирем, ман аз хурдиам мехостам санъаткор шавам ва мусиқиҳои классикони тоҷикро устодонро бисёр ман гӯш мекардам. ман эстрадаам гӯш мекардам, академиram гӯш мекардам, яъне опера. лекин дар ҳамин дили ман бисёртар ҷо шуд ҳамин шашмақом. вақте ки ман гӯш мекардам ҳамин шашмақом, бисёр саволҳое буданд ки нофаҳмо буданд ки ҳамино чӣ хел менавозанд. падари ман зид буданд ки ман санъаткор шавам. айни ҳол падару модар ин муваффақияти шуморо чӣ гуна арзёбӣ менамояд? албатта хурсанд ҳастанд ки масалан ман дар якчанд озмунҳо рафта Андалеб ва соли гузашта дар Тоҷикистон ватани азизи ман ҷойҳо ишғол намудам ва маро чанд маротиба аз телевизионҳо тамошо мекарданд. ба консертҳои донишгоҳ низ маро яъне таклиф карданд. инҳоро албатта дар оинаи нилгун тамошо карда падару модарам албатта хурсанд мешаванд.
عبدالشکور یوسفزاده تمرین‌های خود را با استادش ظاهرشاه حیدرов می‌گذراند و استادش باشد نازکی‌های رباب را به او می‌آموزاند. در این برابر او در کنسرواتوریای ملی تاجیکستان به نام طلبخواجه ستارов با کمک دیگر استادان از نازکی‌های این اسباب موسیقی رباب زیادتر آگاهی پیدا می‌نماید. این کوشش و زحمت‌های او بود که توانست در آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من مقام خاصه را صاحب گردد.
Юсупов дар озмуни яъне ҷумҳурии Тоҷикистон ватани азиман дар номинатсияи сарояндаи анъанавӣ иштирок намуд ки ин шогирд яъне ихтисоси аввалини ӯ тиб аст ва он кас бо баробари табиб будан барои сурудхонӣ хеле завқи баланд дорад ва ин шогирдро пайваста машқу тамрин намудем ва самти онро муайян намудем. Абдушукур хеле ба мактаби устод Зафар Нозим наздик аст ва тақлид ва такя ба ҳамон мактаби устод Зафар Нозим карда мехонад ки ин хела барои як ҷавон хеле муваффақияти баланд аст. На ҳар кас ба устод Зафар Нозим такя карда метавонад, ба мактаби устод Зафар Нозим ё тақлид карда метавонад. имрӯз бояд мо ҳамихе ҷавононро бояд дарёфт намоем. Пеш аз оне ки ҳунарманд ё сароянда шавад, ҳатман такя ба як устоде мекунад, такя ба як мактабе мекунад ки то ба ҳамон мактаб рост шавад, баъд пас аз он мактаби худро пайдо карда бошад. абдушукур юсуфзода дар баробари ҳамчун омӯзгор будан дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ҳамчун табиб дар беморхонаи сироятии кӯдаконаи шаҳри Душанбе кору фаъолият менамояд. абдушукур тавонист дар ин ду самти ба куллӣ фарқкунанда муваффақ гардад. чӣ тавре ки дар оинаи нилгун дидем ассистаи мо дар ин озмун иштирок карданд ва бениҳоят садои хуб доранд ва инчунин дар байни кормандон низ як обрӯи эҳтирому хоса дорад. ин шахсият аслан дар беморхона муносибати хубе дорад бо беморон ва инчунин муносибати хубе дорад бо ҳамкасбон, бо ҳайати кафедра, ҳайати донишгоҳ. дар низомномаи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дарҷ гардидааст ки иштирокчиёни озмун дар мавзӯъҳои ватану ватандӯстӣ, ваҳдату якпорчагии Тоҷикистон, тавсифи ғояҳои истиқлолу тараннуми дӯстию рафоқат, озодию осоиштагӣ, сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, пешвои миллат дар таҳкими давлатдории миллӣ ва тасвири табиати зебои Тоҷикистони маҳбуб суруду оҳангҳо пешниҳод гардад ва дар ин самт бошад худи қаҳрамони барномаи мо низ ба мавзӯъҳои мавриди назар диққати ҷиддӣ дода аз уҳдаи шарҳ ва талаботҳои озмун моҳирона баромад. ташаккури зиёд. воқеан ҳам абдушукур ҳам дар сароидан
овози бениҳоят форам доранд ва ҳам дар навохтан дасти чира доранд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо буданд яке аз иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Абдушукур Юсупов. То барномаҳои дигар, хайр.